اینا دخترکو نورکا بسیار نورکا میپرسن 320 سومون فقط نمودش موندگی. بعد میدونین تا آخر نوارا تماشا کنین دخترکو. اینا دیدین این مدل و مدل دیگری نه همش مدلای تیرموهینه و بهورینه. انا این چونین دخترو ایجاده چی پویافزول میبینین که турецкан 150 сомонӣ шидагай духтаро сезоншон омадагай. ина марҳамат 150 сомон кадомиша мегирен турецки пояфзоло 150 сомон. ба як чи дига тамошо бино то охири навора тамошо кунен бовар кунен комплектои наскиёи фасони доран ки ҳатман бинен маъқултон мешава. баъд медонен чи иҷада инчунин вай доран макасимко ҳастай, красовкиё ҳастай, красовкиёи фасони хушрӯй ку 150 сомона бовар мекунен борои қимати. чӣ хеле гуфтум ина бренди мор диден шлӯбко чӣ хеле фасонай. инам дора диден чӣ хеле хушрӯй 150 сомон ҳамаги тамошо бино бурд мекунен. мана марҳамат ина ҳам мехдора кора диден чӣ хеле хушрӯй. ина меёра диден 300 чансма фаяй пояфзолай ҳамаша инам бора дигар чӣ меёран барои авай ҳамаи ҳамёра аксияи калон сар додян. ина тигракш хушрӯа 150 сомон кардаган. тамошо бино духтарако бурд мекунен. бо и духтарака май бори чандам шуд чумо да тавсия метиям ҳами чӣ боре дора акция кати ҳози фурӯхтестай чанд нафаро рафта гирифтан либосу ҳама чӣ дора. и наворда фақат пояфзолоша нишон додистам. прадара диден хай чӣ хеле хушрӯ буд. мана ино ҳамаш 150 сомон бурд мекунен. чӣ хеле гуфтум ира бинен ина ям бренди морай духтарако. бадана инам дошам бренди морай. мана ҳамаш ина прадаша бинен чӣ хеле фасонакай санчадор мехдор аҳамияти на моделои новинкаяй. иҷада ҳам дохилиш мехдор аст ям шлӯбкора ҳам бемехш кадом намуде мегирен. ина лорикоям хушрӯи бадай тагошон гелевиян ҳамаша 150 сомонӣ кардагай. духтаракои азиз ҳози сезоншай ино фақат доставка доранд духтаро. фақат метавонен дархост кунен бурда шумода расонанд. 150 сомон. мана бренди мор зела ҳамаш обфева ишқа хушрӯ шаманав дидам духтаро. нигоҳ кунен чӣ хеле фасонакан иша бинен бо инемиё бовар мекунен 150 сомон ае бурд мекунен. тамошо бинен азиз дар ҳақиқат ҳам агар бихарен ку хеле нархо кати шумо бурд мекунен. мана 150 сомон кадомеша мегирен 150 сомонӣ. ана баъд инчунин анам хеле наскиё ҳастай ҳам кӯдаконаш ҳастай духтаронаям писаронаям. ира бинен як пачкаш ино турецки оригинал як пачкашта вая медони 180 сомона. намедонам рости 6 дора ё 12 дора. ира бо метавонен хичона пирсен. мана марама духтаро нигоҳ кунен падарични пакедай бинен чӣ хушрӯак фирмини. ана барои арусако ина арусако инам хеле коробкаҳо бигирен чӣ хушрӯая. духтарако нигоҳ кунен коробкадай ба фикрам 12 дора ё 6 дошта боша. шумо нависен шуна нархаш 300 сомон. инам хеле коробкаҳои наскиёи необычни. ана иш 180 сомон. нигоҳ кунен 6 дора 180 сомон. хушрӯбиша хай дидена. хулоса борои эксклюзив дар кор боша муроҷиат кунен.